Ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳи шумо бахайр бошад. Оғоз мешавад имрӯза видео аз анамин бозори Корвон тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якум дарвоза, якум ряд, анамхе шарфо, аз дукони шарфу рӯймолҳо. Иҷа да анамин жатко шарфо нав омадаги бидай, бори новинка. Хостум барои шумо нишон тим, бинед 6 ранг астай. И ҳам барои ҳамчун шарф ҳамхе бастан ва ҳам барои сатр бастан беҳад хушрӯ мулоимак намеафта сар. Нархо ино чанданд? 40 сомонӣ. Ана баъд иҷа ҳаст бо инчунин ҳамхе шарфҳои комбахтия на ино? Инош чанданд? Инош чанданд? 70 сомонӣ. Ана ино комбахт, я намудаш поянаш ламиражай, ана и намудаш бошад, поянаш мрамор, болош ҳамхе комбахт. 70 сомон. Баъд ҳаст иҷа да инчунин аз ана ино Версачио. Чандан Версачи? 55 сомон Версачи. Ай резинко чи? 50 сомон инош резинкаҳо. Ва инчунин мраморни шар вай румоло. Ино чандан? Якум сорт чая? Ана якум сорт румоли мрамор. Дуюм сорт чам аст? Ҳозир ман нишон метиҳам. Дуюм сорт. Ана ино а? Ана инош дуюм сорташ мрамора 50 сомонӣ. Иҷада однотонни шарфҳо ҳастай. 30 сомон буда ба фикрам. Баъд бо арзоношам ҳастай, 15 сомонашам ҳастай. Ана баъд бо чӣ ҳаст ки ма шумода нишон тиҳам. Ина ино чандан? 55 турки шарфҳои однотонни 55 сомонӣ. Ино чандан? Инора нишон дода будем. 160 сомон. Ана бо арганзо чанд буд? Инаш 140. Аз ана ино омадай бо ино чанди? 75 сомонӣ. Бинед арзон шуда. Як вақт 100 сомон буда набромаданшда. Баъд ана ин румолан ино а? Инам шарфа чандай? 65 сомон. Дубайский а ё? Дубайский гирбишин 65 сомонӣ. Ана ҳаст аз ана ино тамом шуда буданд бо омадан. Ино чандан? 120 сомонӣ. Ана ин тозаҳои якум сорти дубайский бо ҳаст. Ино чандан? 170 сомонӣ. Баъд комбахтиё ҳаст. Комбахти чанд? 110 сомон. Бинед чанд намудаш омадай. Як рӯз мо видео карда будем, инҷа интихобуш камтарак буд. Анамхе аз ду тараф гирбишинай, байнаш ҳамхе комбахт омадагиай. Ина бинед чӣ хел хушрӯ. Чанд та. Хулоса бинед. Ҳамаи ҳамино борои нав, борои беҳтарин новинка. Ана инҷа чанданд? Ина ино 75 сом. Ина минош? Ана ино бори новинка 75 сомон. Ҳозир як намуд 55 сомон ҳам доранд ва я ман нишон метиҳам. Та охири видеоро тамошо кунед. Ино чанд сомон? Ина ин блестяшиё 100 сомон. Комбахтиш чи? Ана ино 100 сомонӣ. Ҳамаш 100 сомонӣ. Ино шарфанд. Мадам поло чанданд? Мадам полои фасон омадай. Иноям шарфана? 55 сомон. Ва инчунин ана ино 55 сомон. На, иёям шарфам встреча комбахт 55 сомонӣ. Хулоса ин будан амин новинкое ки ҳозир омадагӣ ҳаст. Шумо метавонед ки ҳозир румолорам нишон метиҳам. Интихоб кунед. Ҳаст анамхе румолои Версачи. Ино чанданд? 35 сомонӣ румоли Версачи турки чоркинҷаян. Баъд бо ҳаст аз ана ино. Ино чанданд? Ами парпаракошам? Не, у апаҷон 25 сомон. Вай вай секунҷа? Парпардоруш ғавсаки хушрӯ ангуркае ба фикрама вайш. Материалш ангурка. Ана инаш бошад? Чанд сом буд? Кабуту зард 35 сомон. Зард розовый кабут. Ана баъд ҳозир бо шумода ана инам дора нишон метиҳам румолора. Ино чандан? 65 сомон.
ана миха румоло ҳастай комбахтана 65 сомонӣ комбахто. баъд румолои сафеда гуфта буданд барои марҳамат модаро. чандияни румоло 45 мапаҷон ҳамаш як нархе ана мин намуд ҳастанд ҳам ранги ширчоӣ ҳам сафед. ино 45 сомонӣ буданд. шолдоршам ҳастай бе шол поёнашам ха гипюрдорам ҳастай пахтагии хушрӯ. дӯстони азиз ҳастай инчунин намхе бандамаҳо барои талабаҳои мактабам бисёртар мегиранд. намхе майдан чанд сомино 10 сомонӣ бинед чоркинҷааш мо хес секинҷа када мебанди хушрӯ. чанд намуд ранг дора бине ҳамаи ҳамино 10 сомон барои духтарако хушрӯ барои мактабхона хушрӯай шанел луи витон ҳамами брендода сиёсафедам ҳастай бинед гарошкаям ҳастай коричневиям кадомеша ки маҳқул кунед намхе ҳаст диде анаи розовишам нишонтем чанела. баъд инчунин барои вай астаги сатр баста намхе аксессуаро ҳастай намхе румолчо ино чандан бахшиш иҷада барвақтай саҳар контейнерро кушода истиян магазинро овози ами дарвозаҳо чанди гуфтед 12 сомонӣ на марҳамат 12 сомон. ана бо ҳаст аз анаи намудоша инош чандан секинҷа ана гирдашон тир майдакан ино 10 сомон. чанд ранг дора баъзеёш бо мхе вай доранд ҳамашам ха нигин дора мхе нигина дораву гирдакошон амхе турак 10 сомон. анаи цвети вайшам ҳаст тёмно-синий дора бисёр цветои хушрӯ бо ҷа якчанд чиз дигам буд. румоли X озима нишон метем ина бинед амхе инам астаги сатр бастан астаги румол бастан амхе бинед аз пеш амхе мебиёя инам 10 сомонӣ. и фақат сиёша дореда аз ин фақат сиё будай хулоса ана ин шарф хушрӯ буд ба фикрам ки ино тамом шуда анами шарф и шарфа маврӯз омадам дидам ки аллакай як дона буд видео накардам ҳозир бори навда ки омад бо ма барои шумо нишон метим. чанди буданд ин шарфҳо 60 сомон буд. чанд расветка омада буда дарав харидорӣ кардан. хулоса дӯстони азиз бо мо бимонед ҳозир бо давоми видеоро тамошо кунед. анам хел секинҷа румолои калони хушрӯ омадай комбахт чандай комбахто 110 сомонӣ ира бинед чанд ранг дора ина марҳамат оз ман наздиктар мекунам шумо тамошо карда рангоша бинед калони хушрӯ. ана инош чандиян ина ин 100 сомон ана билес 100 сом 90 сом бо 60 сомона 70 сомона 70 сомонам дореда ба фикрам ҳоз тамом каде ана 90 сомона будай 100 сомона ва 110 сомона. хулоса дӯстони азиз дар кор бошад нависед дар бораи доставка бо ман мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. хайр.